аз чизе ки баъдан бо ӯ рух дод, дар ӯ вақт ман натонистам ки ира ба навор бигирам. Ин ҳамун чизе ҳастае ки як вақт ман ба ҳуҷраи ӯ ворид шидам бо бутилкаи барои об пошидан дар дастам. ин чизе ҳастае ки мо хонара об мепошем ба ӯ. вақте ки ман об мепошидам, як чакраи об дар як коробка расид. дар ин лаҳза ӯ дод зад. ман хоҳиш кардам ки ин коробкаро бикушоянд, то ки ман бинам, барои он хотире ки ман сеҳра мекофтам. мо аз дохили коробка ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментарияи видео закрепит кардага, и барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. ва ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора, ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен, ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. ҳамада салом алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. бародаро, пешакӣ мегӯям ки агар касе қисми якуми ин видеоро тамошо кардагӣ набоша, ҳатман аввал қисми якумро тамошо кунед, баъд дуюмша. қисми якум дар подсказкаи болои видео меброя. агар подсказкаро натонистен ёфта, бидроен канал, қисми якумаш ҳаста. ва бародаро, давом додани ин рубрика аз тарафи мо аз шумо вобастагӣ дорад. агар ки хуб барномаро қабул карден, сеюм випускшам мекунем. лайк монен, комментария бинависен, ба касе ки метавонен поделиться кунен. қисми д. акнун мегзарем ба оне ки аз ҳамаи ҳолат мо чӣ дарс мегирем. дарси ҳамаи ҳолат ин аст дӯстон ки баъди оне ки худованд ба ин духтарча шифо бахшид, ӯ ба ман занг зад. ман пурсидам, ин туӣ? ӯ ҷавоб дод, бале. ман аз саломатиш пурсидам. ӯ ҷавоб дод, ба хости Аллоҳи бузург хубам. лекин шейх, ман мехоҳам бипурсам, дар чӣ бора? савол додам ман. ӯ гуфт ки оё мумкинае ки ман аз Аллоҳи бузург хоҳиш кунам ки бемориро ба ман дубора баргардона. ман аз нав дубора пурсидам. ӯ боз такрор кард, метавонам ман аз Аллоҳи бузург хоҳиш кунам ки дубора ин бемориро ба ман баргардона? ман гуфтам, оё ту хуб ҳастӣ? магар ҳаста ягон шахсе ки аз Аллоҳ хоҳиш кунад ки бемориша дубора ба ӯ баргардона? ӯ гуфтак, шейх, ман аз даст додам чизе ки доштам. пурсидам, ту чиро аз даст додӣ? Аллоҳи бузург ба ту саломатӣ бахшед. ӯ ҷавоб дод ки ман дигар сураи Бақараро намехонам мисли пешина. мисли пешина зикр намекунам. умед ман аз даст додам. тоқатоварима, иродама, интизори подоша ба эвази корои худам. бисёр чизо рафтанд. аз ҳаёти ман рафтанд. ман гуфтам, субҳоналлоҳ. ӯ гуфт, бале, ман дигар ҳис намекунам ширинии ибодата, ширинии зикра. намоза ман ҳамун хеле мехонам, мисли ки дигарро мехонанд. ба ёд надорам бисёр корҳоеро ки ман аз барои Аллоҳ мекардам. ман ба ӯ ҷавоб додам ки табиати одам чунинай дар ин ҳаёт. ҳаракат кун, аз қалб кор кунӣ. ӯ гуфт, шейх, ман наметавонам. аз ҳамин хотир ман ба тамоми беморон хотиррасон мекунам ки вақте ки ӯ иҷро мекунанд барномаи табобата, дуо, зикр, хондани сураи Бақара ва дигар корҳо, ман ба номи Худо аз ӯ мепурсам ки шумо пеш аз ин ягон кор ба монандӣ мекарден? ӯ ҷавоб мегӯянд, не, ягон вақт ман барои ибодат ин қадар талош намекардам, мисли ки ҳозир мекунам. ман мепурсам, оё баъди оне ки Аллоҳ ба шумо шифо мебахшад, шумо давом метен ҳамин хел тоати ибодаттона, мисли ки дар вақти беморитон мекарден? бисёриҳо қасам мехӯранд ки баъди шифо ёфтаншон ин гуна не, ҳатто нимшам намекунанд. ҳатто агар ки аз нав оғоз кунанд, баъдан бас мекунанд. ҳамин хелаи табиати одамизод. ва Аллоҳ ҳамин гуна мушкилиҳоро ба одам барои оне метад ки ӯ бештар тоати ибодат кунад. барои чӣ ӯ одаморо месанҷад? то ин ки ӯ тоат кунанд, то ин ки ӯ баргарданд, то ин ки ӯ худо тарс бошанд. ҳамин гуна бояд боша рафтори одамизоде ки Аллоҳ ӯро аз санҷиш мегзаронад. ӯ бояд давом ба сӯи Аллоҳ бирава, на ин ки аз ӯ бигреза. ва тоқатоварии худша бояд нишон буда, чӣ хеле ки нишон дод ин духтарча. ва ҳоло боша мо як чанд расмоеро мебинем ки дар ин расмо сеҳранд ва аз меъдаи ӯ хориҷ шуд. дар миёни ӯ як цепочкае буд ки қисман баромад вақте ки ман сураро дар бораи цепҳо мехондам. ҳоло бошад ман шуморо мегузорам бо ҳамин расмҳо
ва суханҳо дар бораи ино. ин сеҳре аст ки аз ӯ хориҷ шуд дар шаби моҳи Рамазон. дар ҷа пораҳои дарахт, сангҳои хурд ва ин пораҳое ки ранги сабз доранд, пораҳои пластмас аст ки ӯ рӯз аз бадани ӯ хориҷ шуд. ин пораҳо дар умум тақрибан шуморашон ба 30 адад мерасад. ин бошад суратҳое ҳаст ки аз бадани ӯ хориҷ шуд ва инҳо дар якдигариш часпонда шудагиянд. чӣ хеле ки шумо мебинед. агар ки ӯро аз якдигаришон ҷудо кунед, шумо суратҳоро мебинед. ин расмҳое ҳаст ки аз бадани ӯ хориҷ шуд ва дар ин коғазҳо тасвир шудагияи расмҳои ғализу бадахлоқона, яъне ки характери ҷинсӣ доранд. расми занай бо аломат дар наздикии думба, дигараш боша печонида шудагияи ба риштаи сирх, сеюмаш боша нуқтаҳои сирх дора дар территорияи қафаси сина ва олотҳои ҷинсӣ. дар ин ҷо боз ҳаст як чанд сангчаҳо ва дигар ашёҳое ки аз ӯ бо бӯй баромаданд. инҳо ҳам дар якдигариш часпонида шудагӣ буданд, ба ҳамин намуд аз бадан хориҷ шуданд. дар назди шумо пораҳои сепочкае аст ки аз бадани духтарча хориҷ шуданд. ма ӯро махсус барномае додум ки сураҳо мехоҳанд дар бораи гиреҳу сепочкаҳо, то ки таъсир бирасонад дар кори шайтон. ва албатта ки таъсири хича расон. ҳангоме ки ман сураро дар бораи сепҳо мехондум, аздаҳони ӯ хориҷ мешиданд пораҳои ин сеп. биёем бармегардем. бале дӯстон, чӣ хеле ки диден, ман ҷамъоварӣ кардам расмҳои ҳамин чизҳоеро ки аз бадани ӯ хориҷ шуданд. аз бадани духтаре ки хеле ҳам санҷиши сахта гузаронд. дар аввал ӯ мисли кӯдак мегирист. аз чизе ки баъдан бо ӯ рух дод, дар ӯ вақт ман натонистам ки ира ба навор бигирам. ин ҳамун чизе астае ки як вақт ман ба ҳуҷраи ӯ ворид шудам бо бутилкае барои об пошидан дар дастам. ин чизе астае ки мо хонара об мепошем ба ӯ. вақте ки ман об мепошидам, як чакраи об дар як коробка расид. дар ин лаҳза ӯ дод зад. ман хоҳиш кардам ки ин коробкаро бикушоянд, то ки ман бинам, барои он хотире ки ман сеҳра мекофтам. мо аз дохили коробка бозичаҳо ёфтем ва ман ӯро аз ӯ ҷа гирифта об пошидам. дар ин лаҳза боша духтарча доду фиғонша давом медод ва ман ба навбат баровардани бозичаҳоро аз дохили коробка шурӯъ кардам ки дар мобайни ӯ як бозича ба монанди хирсаки латтагӣ буд, ҳамин гунае ки бисёр духтарчаҳо доранд. дар чӣ ман мехоҳам бештар диққат ҷалб кунам? ҳангоме ки ман ин лухтакчаро гирифта об пошидам, духтар ба замин ҷар мешид, доду фиғон зада ба садое ки ту мара сӯзондестӣ, ту мара сӯзондестӣ. ӯ мега ки ман ҳама вақт дар дуруни ин хирсак қарор доштам. ва шаб ҳангоме ки духтарча хирсака дар оғӯши худаш гирифта менишаст, ман дар дохили ӯ будам. мо дарёфт кардем ин хирсака, об пошидем. ва яъне ки ман фикр мекунам бародаро ки шумо фаҳмидем ки шейх чӣ намуд оба дар назар дора, оби хондагира. баъдан мо дастрас кардем ин хирсака, об пошидем. бисёр аломатҳо аз духтарча гум шуданд ки баъдан ӯ сиҳат шуд. ин лухтакча ман дар бораи бо гап мезанам. вақте ки ман пеш дар бораи гап мезадам, ба ман занг заданд. як духтарча ки дар вақт 14 сол дошт, гуфт: шейх, ман ҳам ҳамин гуна лухтакча дорам, хирсаки майданеу аз инда калонтар. ягон шаб мара бе ӯ хов намебара. ва як вақт ман оби хондагиро гирифта ба ӯ пошидам ки баъдан мӯйҳо дар тарафи чапи бадани ман рост шуд. ва бародару хоҳарро мегӯм ки эҳтиёт бошен бо чунин лухтакҳо, барои он хотире ки ӯҳо сурат доранд, яъне ки намуди зоҳирӣ доранд, танҳо ҷон надоранд. ва чандин бор ҷину шайтонҳо дар ин бора гап задагиянд. мо бо расмҳо ворид мешем, бо ҳайкало ворид мешем ва дар ин хона меистем анҷом дода чӣ коре ки мехоҳем. ҳамиш басандае ба фикрам, барое ки сухана дарози бад накашем. аз Аллоҳ хоҳиш дорам то ки дарс барои шахсоне ки умедшона гум кардагиянд як пример шава ва барои шахсоне ки аз шифо ёфтан умедшонкандагие. аз меҳрубонии Аллоҳи бузург набояд ноумед шавӣ. раҳмати Аллоҳ бо ҳамаи шумо буд. ин боз як ҳолате дар бораи шахсоне аст ки пеш дар баъзе лексияҳо ман хотиррасон кардагӣ будам. ин ҳолат дар бораи ҷасурӣ ва тоқатоварию иродаи сахтае. сухан дар бораи ҷавоне меравад ки осеб дидагӣ буд аз тарафи ҷини ошиқ. ӯро назди ман бародараш овард, бародари тоати ибодат мекардагии мусулмон.
вақте ман ба хондан шурӯъ кардам, аломатҳо дар ин ҷавон намоён шудан гирифтанд. ҳолати хеле ҳам ҷолибу ғайриоддие, субҳаналлоҳ. ва чизе ки дар ӯ ворид шудагӣ буд, ӯ гуфт ин ҷавона дӯст медорад, ҳама вақт бо ӯ ай ва бо ӯ хоб меравад. як чанд лаҳза пас ҷавон ба худ омад ва гуфт: шайх, ман намехоҳам ки шумо маро бихонед. ман пурсидам: барои чӣ? ӯ ҷавоб дод ки ман мехоҳам ки ин ҷин дар бадани ман беиста. ман пурсидам ки барои чӣ тӣ гапа гуфтестӣ? дар аввал ман фикр кардам ки ин ҷавон худаш гап назадестай. ман пурсидам: ин суханҳоро ту худат гуфтестӣ? ӯ ҷавоб дод: бале. ва ӯ гуфт ки ман мехоҳам ӯро ҳамин гуна азоб битам ки чӣ хеле ки мара азоб додагиай, яъне ки ҳамун ҷина. ва ман пурсидам ки оё бо ту чӣ рух дод? ӯ ҷавоб дод: шайх, солҳои дароз ман аз ӯ ранҷ мекашам. тақрибан ҳар рӯз, ҳатто дар як рӯз 2 бор ё ин ки зиёда аз ин баъзан ранҷ мекаша бадани ман. бадбинӣ дар байни оила пайдо шудагиай, волидайна гӯш накардан ва дигар чизҳо. ман мехоҳам ки ӯро муҷозот кунам. ман гуфтам: бародар, вақте ки одам сиҳат мешавад? гуфт: бале, ман медонем, просто бигӯен ки ман чӣ бояд кунам. ман гуфтам: агар ки хел боша, ина ҳамин махсус корро мекунӣ. ин бача рафта дигар барнагашт ва дар ёд дорам ки чӣ гуна ман ба масҷид ба назди яке аз хешовандом рафтам. ин баъди аср буд. ман ӯро во нахӯрдам, лекин як ҷавони риштдора дидам ки нишастагӣ буд. ман салом алейк кардам ва ӯ гуфт: шейх Халид? ман гуфтам: бале. ман пурсидам: и тӣ? корҳои бародари ту чӣ хел аст? ман фикр кардам ки ин ҳамун бародари тоати ибодат мекардагии ӯ ай. ӯ ҷавоб дод: не, ин ман ҳамун шахси беморам. ӯ вақт бародари ӯ ришт дошт ва иё хеле ҳам сахт дар якдигариш монанданд. ман гуфтам: машааллоҳ, баракаллоҳ. ёд дорам ки ӯ ҳатто намоз намехонд дар ӯ вақт ва аз худо хеле ҳам дур буд. ва ӯ гуфт: шайх, ман мехоҳам ки шуморо хирсанг кунам. ба хости Аллоҳ ман сиҳат шудам. ман аз ӯ пурсон шудам: чӣ воқеа рух дод? ту чӣ кор кардӣ? ӯ гуфт: шайх, вақте ки ман аз назди шумо рафтам, ба назди оила омада гуфтам: ман ба ҳуҷраи Криша мебарам ва намехоҳам ки ягон кас ба назди ман биёяд. намехоҳам ки ба чӣ сабабе ки набоша ягон кас мара ҷеғ бизанад. хӯрока дар пойгаҳӣ дармонен ва мара бо худам танҳо гузорен. барои чӣ ин хел? ман ба ҳамин хулоса омадам. тамом. ва во мара танҳо гузоштанд. ва чизе ки ман баъдан кардам чунин буд. барномае ки ман худам оғоз кардам ба иҷро кардани ӯ. ҳама намозҳое ки дар масҷид ҳастанд, ман баргашта бо дар ҳуҷра мехонам. дар ӯ ҷа мехонам ё ин ки намоз ё ин ки Қуръон. мехонам, боз мехонам. ба Аллоҳ қасам мехӯрам, шайх. ман мехондум ва дар ман садои доду фиғон пайдо мешуд. ман меистодам ва баъдан боз давом медодам. мақсади ман ӯро сӯзонидан буд. ман хоҳиш доштам ки дар худам ӯро бисӯзонам ва намехостам ки ӯро ба осонӣ ҷавоб битам. ба Аллоҳ қасам, дар рӯзи ҳафтум, рост ҳамин хел гуфт, дар рӯзи ҳафтум ман шунавидам ки чӣ гуна аз ман хориҷ шуд хеле ҳам доду фиғони баланд ва бар ман ҳамун чизе баргашт ки айни замон ҳамроҳи май. ва имрӯз ба розигии Аллоҳ ман дар масҷид қарор дорам. дар ҳамин ҷа ман дарк кардам ки ман бояд ҳаёти худма 100% тағйир битам. набошад ман наметавонам давом битам лаззат бурдана аз саломатии худам. ҳатман ман бояд ки ҳолати худма тағйир битам. дӯстони азиз, ин ҷавон аз пайи мушкилии худаш шуд ва барои худаш махсус барнома сохт ва гуфт: муддати 7 рӯз ман намебарам. ҳамин хел местам то вақтере ки ӯ куллан насӯза. аз ҳамин хотир ҷинҳои ошиқ ва дигар осебҳо талошу заҳмати хела калон металабанд. бигузор ки Аллоҳи бузург шифо бахша ба ҳар як бемор. ҳар як бемори ҷодукардашудара, ҳар як бемори чашмхӯрдара, ҳар як бемори ҷиндора. аз Аллоҳ хоҳиш дорам ки ин шахсоро кӯмак куна, ҳифз куна ва дини моро ҳифз куна ва моро ба дасти бадхоҳону душманомон наспора. дар амони Аллоҳ бошед. бародаро, барномаи баъдӣ дар бораи он астае ки чӣ гуна одам ба шайх мега ки бинен чӣ гуна паша парвоз мекуна, лекин шайх мега ки мо ягон паша намедидем. пурра дар бораи дар барномаи баъдӣ гап мезанем. агар ки шумо давоми барномаро хостен, аз шумо як кор талаб карда мешавад. барномаро максимална дастгирӣ кунен, яъне ки чӣ гуна лайк монен, комментария бинависен ва ба дӯстотон падилитса кунен.
агар ки барномаро хуб қабул кардан, хуб тамошо кардан, ҳатман мо давомша мекунем. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.